داریم در کартینکا میتونید که با هم نمرها زنگ زنید یا که نمرهای ما 982 69 5 تا 5 میتونید که مراجعت کنید. واتساپ ما دویمو کار میکنه. دوستان عزیز کوشش میکنید که با شما نرخ‌های گوناگون بلیط رو رسونید. حاضر دوستان عزیز من نمبر میکنم بلیط هایی که از کجا با کجا رفتن شما را. екатеринбург душанбе бошад ё ки душанбе екатеринбург бошад ё ки аз екатеринбург хуҷанд бошад ва аз хуҷанд екатеринбург бошад. нархҳои билет аз екатеринбург ба душанбе рӯзҳои наздик казе ки билет дар кор бошад аз 11200 то 11550 рубл мебошад. ва нафароне ки аз душанбе ба екатеринбург мебиёянд албатта нарх каме тағйир меёбад. аз рӯзи 12 нигоҳ мекунем. برای شما دوستان عزیز که نرخ بلیط از 3315 روبل سر می شود تا 3390. دوستان عزیز نرخ ها گوناگون و هر وقت نرخ ها تغییر می یابند. نفرانی که از خود خوجند به یکترینبورگ می آیند از نرخش شما را به شما گم می زنم. روزهای نزدیک در نظر داریم. روزهای نزدیک در نظر داریم. از روزهای 12 مارت سر میکنیم که نزدیکترین چیسلو این روز 12 می باشد. از خوجند به یکترینبورگ 23000 می باشد و از دوشنبه باشد به یکترینبورگ 30000 می باشد. از خود یکترینبورگ به خوجند باشد روزهای نزدیک 14000 تا 15000 می باشد. نفران که بلیط میگیرن از ما میتوانند که با واسطه واتساپ الکترون بلیط خریداری نمایند. از یکترینبورگ با خوجند روزهای نزدیک 15000 شده است. دوستان عزیز کدام که بلیط در کار باشد مرحمت میتونید که با ما مراجعت کنید. نمبرهای تلفن ما +7 982 69 5 تا 5 می باشد. ما در شهر یکترینبورگ هستیم، در نزد تگ موستی تاگانسکی رяд технически да корпус як мебошем ки магазини мо доим кор мекунад ва номерҳои мо номерҳои асосӣ аст. +7 982 69 5 та 5 доим кор мекунад. метавонед ки шумо муроҷиат кунед ва дар комментарияи видео ва эфирҳо метавонед ки нависед ва нархи билетро фаҳмед. воситаи ватсап билети электронӣ аз тамоми минтақаҳо метавонед ки харидорӣ намоед ва тамоми самтҳо. имрӯз нархҳои билетамо ба шумо расондем ва мехоҳем ки нафароне ки мехоҳанд билет гиранд албатта кӯшиш кунем ки аз ҷойҳои билет гирем ки одамҳоро дуру дароз аллакай шумо мешиносед. дар группҳо пайдо шуданд нафароне ки ба ном самбой ва дигар авиакассаҳо ҳар рӯз реклама ва рекламаи худро дар группҳо мепартоянд ва бисёриҳо аз он ҷо билет харидорӣ менамояд. баъдан занг зада бо онҳо муроҷиат карданӣ мешаванд ки аллакай номерҳои вайҳо кор намекунанд. ба ҳамин хотир эҳтиёт бошед. авиакасса хеле ва хеле зиёд шудааст. одамҳои билетфурӯш ҳам хеле зиёд шудааст ва бисёриҳо хато мефаҳманд гапҳои моро как будто ки мақсад мо конкурент ҳастем ва нисбати дигарҳо гапҳои зиёд мезанем. Не дӯстони азиз, мо дар группҳои шаҳри екатеринбург ки якчанд группаи умумӣ мебошад ба ном работа екатеринбург халтур для вас ва экб хабар 24 муҳоҷирони екатеринбург ва ғайраҳо. ҳамин группҳода мо бисёр иштирок мекунем ва мебинем ки авиакассаҳо бисёр рекламаи худро мепартоянд ва на суруға дорану на ҷову манзил. бо бисёриҳо аз онҳо харидорӣ менамоянд билетҳо. онҳо як бор дубор билет ҳатто видеовизитро намебардоранд. як бор дубор билет ба шумо менависанд, диданд ки шумо билети зиёд харидорӣ кардаистед, албатта шуморо блок мекунанд. шумо дар туков медонед ки аллакай уже дар туков на номераш кор мекунаду на сайтҳояш. чунин одамҳо эҳтиёт бошед. хубтар настар мешавад ки аз манзилҳое ки авиакасса надишондагиаст аз ҳаминҷо билет харидорӣ намоед. билетҳои электрониам бисёр бародароне ки дар сайт видеовизов шуморо мебардоранд ва доим дар алоқаанд бо шумо. аз вай бародаро бе ягон монеа метавонед ки билет харидорӣ намоед, чунки онҳо
авиакассаи доимӣ дорад. ҳозир чӣ кар ки шумо мебинед, мисли ман бениҳоят зиёд шуда блогерое ки авиакасса доранд ва билет мефурӯшанд. Бениҳоят ҳам зиёд шудагианд. ба ҳамин хотир метавонед ки харидорӣ намоед аз нафароне ки шумо аллакай мешиноседшон. ба нафароне ки намешиносед, намедонед, ҳеҷ маҳал билет харидорӣ накунед. ҳам худатонро фаҳм мекунед ва ҳам пулатонро беҳуда расход мекунед. кадоме ки билет гирифта мешавад, номерҳои ватсапи мо дар болои картинкаи видео ҳаст, адреси мо ҳаст. метавонед ки ба манзил биёед, бар магазин биёед, метавонед ки аз ҷои нишастон билет харидорӣ намоед. он қадар дурам нестем, прямо дами автобусни остановка Таганский ряд мебошем, Падмастон, ки Таганский ряд хеле ва хеле ҷояш калон аст, якчанд остановка дорад, якчанд минтақаву манзил дорад. ба ин хотир дӯстони азиз метавонед ки аз мо билет харидорӣ намоед. мо дар хизмати шумо ҳастем. кадоме ки билет гирифтанӣ аст, дар комментария метавонед нависед. билетҳои мо барои шумо ҳамавақт тайёр аст. ман интизор мешавам нафароне ки мехоҳанд билет гиранд, марҳамат, мо интизор ҳастем. мо интизор ҳастем. билетҳои шуморо менависем, беташвиш бошед. кадоме ки билет гирифтанӣ бошад, марҳамат, муроҷиат. кадоме дар билет дар кор бошад, марҳамат, бародаро, тамоми направление билет ҳаст. билет дар кор бошад, гап занед. гап занед дӯстони азиз, марҳамат, дар комментариям нависед. Здравствуйте. Комплект нужно или только блок? Или провод? Кабель. Кабель? Айфонский? Да. Есть. Нормально, да? Да, это очень хорошая. Признал наличка у вас? Сколько стоит? 400 рублей. 400? Да. Признал будете у вас наличка? Обратно будет? Что обратно? Не работаете, честно? Конечно.
Возврат Наличка? нет, замена есть. Давайте 300. Нет, 350. можно. Если не без дачи, если нет, нет у меня дачи. Без дачи будет, давай.